Ассалому алайкум. Алейкум ассалом. Хурҷон, чӣ хеле? На, соз тинҷи коро соза ҳолада. Зага соза меша, худо шукр гаште майда майда. Духтурҷон, я эълон хондам. Чӣ эълон буда? Эълон. Нависагӣ буд ки як табатхонаи нав баромадааст. Агар табат карда тавонад, 200 сум мегирад. Агар табат карда натавонад, 500 сум медиҳад. Ана ҳамун табобатхонаи мегуфтагият, ана ҳамин ҷо. Ҳамин ҷо? Бале. Ҳамун духтуршам шумо? Бале. Агар табобати шуморо наёфтем, 500 сомонӣ метиҳем, меравед хона. Не ки агар табобат карда тонистем, 200 сомонӣ ҳам духтараки зебо ба месупоред. Майлиш, гап нест, духтурҷон. Хоб, дардатон як касал ёршидагия. Кани, гӯш касал. Кани, кани. Ҳамин маззаи да ҳама намефаҳмам. Чизе мехӯрам ку маззаша намефаҳмам. Маззаш намефаҳмам маззаша. Хоб, фаҳмо. Зарина бону, доруи рақами 11 ҳатиед. Чӣ дору? Духтурҷон? Ана ин доруи рақами 11. Кани марама. Бале. Бале, ин табобат мекунад охи. Нӯшам? Нӯшед. Ягон май? Не, ҳамин хел нӯшед. Ина ҳамин хел менӯшам, бале. Э, духтур? Лаббай. Як бензинро мара медиҳед ба шумо охире? Чӣ? Бензин? Инҷа бер. Ҳа. Маззаро фаҳмидед, акно. Марамат карда 200 сомон супоред. Шумо табобат кардед, на? Бале. Марам аз Зарина бону. Раҳматуллоҳ раҳим. Хай бигӯ. Хай, духтур. Хай. Зарина ҷон, ана дидӣ? 200 сум ҳаст. Ана 200, ана 200, на на ни на на ни на. Ассалому алайкум. Алайкум ассалом. Соза катинҷи коро соза. Зиндагио соза. Аҳвол наза. Со. Я беморӣ мара ёр шидагай, духтур. Хай. Ҳамин чизеро бинам, ҳамин ай хотиру мебурояд. Фаромӯш хотир шидагиё. Мо инро табобат мекунем. Табобат мекунед? Зарина бону, доруи рақами 11 ҳатиед. Чӣ? Э, духтур. Лаббай. Боз ҳамон бензинро медиҳед, духтур? Ана хотиратон ба ҷояш омад. 200 сомонӣ супоред кани. Кани, тез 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 тез. Биги. Ман рафтам. Майли, духтур. Ҷон, майли, майли, хуш омадед. Нашуд. Нашуд. Зарина бону ҷояш бимонед. Дидӣ, Зарина бону хиёл мекунад ки мо қади ӯ доно нестем. 200 сум ҳаст, 400 сум ҳаст. Мумкин аст, духтур? Биёед. Ихел, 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 камакак ихел, камакак ихел. Аҳаҳа, ана ин дасти ман, қапед, марамат карда биёед. Рост омадам. Чӣ беморӣ доред? Духтурҷон. Лаббай. Ман аст хеле шудааст, нобино шудам, намебинам ҳечиро. Нобино? Ана тро. Алиқ намебинӣ? Намебинам, намебинам, ҳечиро намебинам. Кани? Ягон чиро намебинам, намебинам. Намебинӣ? Намебинам, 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 намебинам. Намебинам? Майлаш, намедидед. Намебинам. Шумо дар ҳақиқат намедидед. Мо рафиқ бемор. Наздиктар бир. Мо ин касалии шуморо табобат кардан наметавонем. Мо ҳоло ба шумо 500 сомонӣ медиҳему шуморо аз ин ҷо ҷавоб медиҳем, оҳиста оҳиста ба сӯи хонатон меравем. Марҳамат. Медиҳед 500 сум? Мана, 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 мана. Ана. Гиред, мана ин 500 сума аз шумо. Равед. Э, рафиқ духтур? Лабай. Ой, 50 сума ку? Мо шуморо табобат кардем. Дидед, 50 сумаро шинохтед. 200 сомон дига супоред. Марамат карда 200 сомон супоред. 200 сум месупорам, мехона. Аммо оилаам 400 сум дода буд ки рав бозорӣ кун барои соли нав.